18 декабр сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ аз ҷараёни таъмиру навсозии роҳи аз даромадгоҳ то маркази ноҳия, ниҳолшинонӣ, боғи фарҳангӣ Фароғатӣ, бинои нави осорхонаи таърихии кишваршиносӣ, филармонияи мардумии ноҳия, корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили Дарёи Панҷ ва бунёди боғу тогзор шинос шуд. роҳи аз даромадгоҳ то маркази ноҳия ки 15 километрро дар бар мегирад, бо ҷалби соҳибкорон таъмиру навсозӣ карда шуд. ҳамчунин ба хотири ободу зебо гардонидани шафати роҳ, шинонидани ниҳолҳои ороишию сояафкан оғоз гашта, ин тадбир тавассути ҳашарҳои дастаҷамъона идома дода шуда истодааст. майдони умумии боғи марказии фарҳангии Фароғатии ноҳия 6 гектарро ташкил дода, он соли 1956 бунёд гардидааст. бо мақсади ба талаб дохили боғ биқ намудани иншооти мазкур, бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар дохили боғ амфитеатр, маркази ҷавонон, майдончаҳои варзишӣ, фаввораҳо ва дигар иншооти хизматрасонӣ бунёд карда шуда истодааст. ҳамчунин дар назди боғи марказии фарҳангии Фароғатии ноҳия сохтмони осорхона ва филармонияи мардумӣ ба номи Одина Ҳошимов бо 280 ҷойи нишаст ҷараён дорад. корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бошад имрӯзҳо дар соҳили чапи Дарёи Панҷ бо ҷалби техникаву механизми соҳавӣ ҷараён дорад. иттилоъ дода шуд ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои вусъат бахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар минтақаҳои хавфноки минтақа маҳсулоти лозима захира карда шуда, корҳо ҷараён дорад. ҳамзамон масъулон барои таъмини бехатарӣ ва тақвият бахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд лоиҳаи муосир тарҳрезӣ кардаанд. вобаста ба фаро расидани мавсими боришот ва зиёд гардидани офатҳои табиӣ, масъулон барои тезонидани рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ вазифадор карда шуданд. дар деҳоти панҷоби ноҳия 291 гектар боғу тогзор мавҷуд мебошад. соли ҷорӣ дар деҳаи сайроби деҳоти Панҷоб 37 гектар тогзор ва 14 гектар боғ бунёд карда шуд. аҳли заҳмати деҳоти мазкур ниҳолонро бо ба инобат гирифтани иқлими ноҳия дастрас намудаанд. ниҳолон дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа ва шаклу усулҳои муосири парвариш шинонида шудааст. талошҳои шабонарӯзӣ ва риояи агротехникаи парвариш ба нашъунамои хуби ниҳолон замина гузоштааст. имрӯзҳо хоҷагидорон бунёди тогзорро идома дода талош доранд ки бо ба даст овардани самараи дилхоҳ ин соҳаи афзалиятноки мамлакатро рушд дода, дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти босифату аз ҷиҳати экологӣ тоза саҳми худро гузоранд. дар идома сарвазири мамлакат дар ноҳияи Фархор бо фаъолияти гармхонаи навтаъсис, пойгоҳи обкашии Уртабуз рақами 4, рафти корҳои сохтмонӣ дар фабрикаи мурғпарварӣ, қасри фарҳанг ва бунёди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 2 ва 4 шинос шуда, толори варзиширо ифтитоҳ намуд. пойгоҳи обкашии Уртабуз рақами 4 дорои 12 дастгоҳи обкашӣ буда 3914 гектар заминро бо оби полезӣ таъмин мекунад. пас аз таъмири пурраи пойгоҳи мазкур боз 500 гектар замини дигар низ бо оби полезӣ таъмин карда мешавад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Фархор тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ҷараён дошта, баҳри рушди соҳаи маориф низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. имрӯзҳо дар ноҳия бунёди синфхона ва толорҳои нав дар назди муассисаҳои таълимӣ ва ҳамзамон сохтмони муассисаҳои наву ба талаботи замон ҷавобгӯ ҷараён дорад. масъулон нақша доранд ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ мушкилоти соҳаи маорифи ноҳияро ба пуррагӣ бартараф намуда, хонандагонро дар муассисаҳои наву замонавӣ ба таҳсил фаро гиранд. ҳамзамон ба хотири ободу зебо гардонидани муҳити атрофи иншооти соҳаи маориф, шинонидани ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ва тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ ҷараён дорад. сарвазири мамлакат аснои шиносоӣ масъулонро вазифадор кард ки ҳамаи иншооти бунёдшаванда дар ноҳияро аз рӯи лоиҳа бо рамзу унсурҳои хоси миллӣ ва бо сифати баланд сохта ба истифода диҳанд. рӯзи 19 декабри соли равон сафари кории сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон идома ёфт. дар шаҳри Бохтар оид ба рушди соҳаҳои муҳитгарди халқи вилоят ва ҳолати ҷойдошта ҷаласаи корӣ доир гардид. нахуст сарвазири мамлакат масъулонро ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ
ба хотири дарки бештари муҳтавои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва дигар масъалаҳои доғи рӯз вазифадор кард. таъкид гардид ки имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят гурӯҳҳои корӣ бо мардум суҳбату мулоқотҳо доир намуда истодаанд. То имрӯз бо 116 000 нафар мулоқоту вохӯриҳо доир карда шуда 1,9 миллион сомонӣ маблағи нерӯи барқ ҷамъоварӣ гардидааст. дар вилоят дар 18 рӯзи охир 208,3 миллион киловатт-соат нерӯи барқ қабул гардида, дар муқоиса нисбати ҳамин давраи соли гузашта наздик ба 3,7 миллион киловатт-соат нерӯи барқ зиёд буда, қабули нерӯи барқ дар як рӯз 14 миллион киловатт-соатро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ҷаласа доир ба тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ, сабзу хуррамгардонӣ, соҳаи саноат, тандурустӣ, маориф ва фарҳанг фикру мулоҳизаҳои судманд баён карда шуд. мавриди зикр аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хаттон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмон ва навсозии 7667 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки то имрӯз 5640 иншооти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. аз шумораи умумии иншооти ба истифода дода шуда 4860 бо саҳми соҳибкорон ва шахсони ватандӯст бунёд гардидааст. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Кушониён бо фаъолияти хоҷагидорону кишоварзон ва рафти корҳои сохтмони муассисаи таълимӣ ки барои дар як баст ба таълим фаро гирифтани 640 нафар хонанда пешбинӣ шудааст шинос шуд. дар ноҳияи Кушониён майдони умумии заминҳои корам 17026 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин 16814 гектараш заминҳои обӣ мебошад. майдони боғ дар ноҳия 1482 гектар, тогзор 173 гектар ва гармхонаҳои мавсимию доимӣ амалкунанда 170 гектарро ташкил медиҳад. нақшаи кишти тирамоҳӣ 2573 гектар муайян шуда, то имрӯз дар майдони 2400 гектар кишти тирамоҳӣ гузаронида шудааст ки 93% нақшаи дурнаморо дар бар мегирад. дар 11 моҳи соли равон дар ноҳия 125019 тонна сабзавот, 14193 тонна меваҷот, 36412 тонна ғалладонагиҳо ва 25980 тонна пахта истеҳсол карда шудааст. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат дар шаҳри Бохтар аз фаъолияти коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ва самаранок истифода гардидани заминҳои наздиҳавлигӣ дидан кард. айни замон дар шаҳри Бохтар дар 3 гектар гармхонаҳои доимӣ амалкунанда мавҷуд буда, хоҷагидорон ҳамасола аз 50 то 70 гектар гармхонаҳои мавсимӣ ташкил намуда, маҳсулоти ниёзи аввалро кишту парвариш мекунанд. имрӯзҳо ҳосил дар гармхонаҳо фаровон буда, аҳли заҳмат рӯзҳои наздик самараи дастранҷи худро пешниҳоди сокинон мегардонанд. имрӯзҳо дар шаҳри Бохтар ба хотири коркарди маҳсулоти ватанӣ ва захираи маҳсулоти кишоварзӣ, бунёди сардхона ва коргоҳу корхонаҳои зида ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ талош доранд ки талаботи сокинонро бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ қонеъ намоянд. маҳсулоти истеҳсолии коргоҳу корхонаҳои шаҳри Бохтар аллакай бо маҳсулоти истеҳсолнамудаи дигар корхонаҳои саноатии мамлакат рақобатпазир гашта мизоҷони худро пайдо кардааст. имрӯзҳо корҳои сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии сеошҷона бо 32 утоқи корию синфхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ барои 320 хонанда дар як баст дар маҳаллаи Мирзо Турсунзода, муассисаи таълимии хусусии 6 ошёна бо 33 утоқи корию синфхона барои 240 нафар хонанда дар як баст ва боғчаи кӯдакона дар маҳаллаи Зархези шаҳр ҷараён дорад. дар идома сарвазири мамлакат дар ноҳияи Хӯросон муассисаи таълимиро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, аз рафти кишти картошка дар боғи ангури хоҷагии фермерии Биби Узбакбӣ шинос шуд. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 пурра аз навсозӣ карда шуда, барои 270 хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. иншоот бо фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят аз ҷониби пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ваҳдатстройсервис таъмир карда шуд. масоҳати умумии иншоот 864 метри мураббаъро ташкил дода, аз 2 ошёна ва 28 синфхонаи ҳуҷраҳои корӣ иборат мебошад. хоҷагии фермерии Биби Узбакбӣ дорои 859 гектар замин мебошад. дар хоҷагии айни замон 138 нафар фаъолият менамояд.
дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат дар хоҷагӣ 150 гектар токзори нав бо 8 навъи ангури алосифат ва содиротӣ бунёд карда шуд. барои обёрӣ кардани боғу токзор аз масофаи 3,1 километр хати оби полезӣ кашида шудааст. имрӯзҳо дар миёни қаторҳои токзор кишти картошка оғоз шуда, хоҷагидорон бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ талош доранд ки ҳарчи зудтар нақшаи пешбинишударо иҷро намоянд. ҳамчунин дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатном, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо сокинон, фаъолон ва хоҷагидорону кишоварзон мулоқот намуда, мазмуну муҳтавои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро шарҳ доданд. таъкид карда шуд, ки дар замони паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ҳар як нафар метавонад бо роҳи риояи тавсияи мутахассисони соҳаи тандурустӣ ва истифодаи ниқоб ҳангоми гаштугузор солимии худ ва наздиконашро нигоҳ дорад. ҳамзамон рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ ва мақсаднок истифода намудани заминҳои назди ҳавлигию саҳроӣ зарур шуморида шуд. дар идома сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо рафти татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи Душанбеи Бохтар марҳилаи дуюм шинос шуд. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар аз ду марҳила иборат мебошад. мувофиқи нақша марҳилаи дуюми лоиҳа 39,6 километрро дар бар мегирад. мувофиқи нақшаи пешбинишуда роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар аз ду самти ҳаракат ба 4 хати ҳаракат расонида шуда, паҳнои роҳ аз 16 то 25 метрро ташкил менамояд ва пас аз татбиқи лоиҳа роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида мешавад. иттилоъ дода шуд, ки масъулон дастури супоришҳои роҳбарияти давлатҳои сохтмониро бо сифати баланд аз рӯи нақшаи пешбинишуда идома дода истодаанд. бо чунин шаклу шеваи корӣ масъулони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд талош доранд, ки иншооти мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода дода, дар самти ноил гаштан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ саҳми хешро гузоранд. барои бо нерӯи барқ таъмин намудани аҳолӣ дар баробари бунёди иқтидорҳои нави энергетикӣ сарфакорона истифода бурдани он низ